дар ғалазори хоҷигоҳи кишоварзии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маҳсулнокӣ ва сифати баланди ҷамъоварии ғалла бо истифода аз техникаҳои нави муосир, комбайнҳо ва механизмҳои тойбандию боркашон баланд аст. ин асосан комбайнҳои муосири тамғаҳои нива эффект, росселмаш, комбайн класс, NSA, Palese мебошанд ки корхонаи воҳиди давлатии ҷумҳуриявии Тоҷик Агролизинг 9 адад ба хоҷагиҳо ва шахсони воқеии вилояти Суғд бо усули иҷораи молиявии лизингӣ таъмин намудааст. ин комбайнҳо дар маркази хизматрасонии техникии шаҳру ноҳияҳои Панҷакенту Истарабшан, Бобоҷон Ғафуров, Мастшоҳ, Деваштиж ва Ашт мавҷуд буда 2 адади онро соҳибкорон ва 2 адади дигарро ҷамъияти ободкорони сабз ва кооперативи тиҷоратии хоҷагии деҳқонии Бобомақсуд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров харидорӣ намудаанд. ин техникаҳои пуриқтидори муосир дар ҳосилгундорӣ маҳсулнокӣ баланд доранд. мувофиқи нишондиҳандаҳои муҳандиси техникӣ дар идоракунии сифати ҷамъоварии ҳосил ва муҳимтар аз ҳама ҷамъоварии беталафи ғалла ва коҳи ғалла бартарию афзалияти худро нишон медиҳанд. бо комбайнҳои нав талафоти ғалла кам шуд. бо комбайнҳои кӯҳна талафоти ғалла 20-25%-ро ташкил медод. ин ҳамаш даромаднокӣ ба хоҷагӣ мебошад. ҷамъоварии ғалла бо комбайнҳои нав бо сурати тез мешавад. хоҷагидорони кооперативи кишоварзии Бобомақсуд имкон доранд ҳосили ғаллаи 23 гектар заминҳои мавзеи Навобод ва 125 гектар ғаллаи хӯшагии заминҳои лалмии мавзеи Шакарчашмаро бо ин комбайни худӣ дар муддати кӯтоҳ дарав намоянд. ҳамчунин комбайни ғалладарави хоҷагӣ дар асоси шартнома дар дигар минтақаҳо дар гундоштани ҳосили ғалла истифода мешаванд. бино ба таҳлили муҳандис технико, ин техникаи нави ҳосилгундор нисбат ба комбайнҳои мавҷуда ки беш аз 40 сол дар истифода буданд, аз ҷиҳати кам кардани муҳлати дарав, кам кардани талафоти дону коҳи ғалла бартариҳои худро нишон медиҳанд. дар дигар минтақаҳои ғаллакории вилояти Суғд низ комбайнҳои муосир ки бо усули лизингӣ харидорӣ шудаанд, суръат ва сифати ҷамъоварии ғалларо таъмин менамоянд. хоҷагидорон ва соҳибкорон аз он қаноатманданд ки маҳз бо дастуру супориши пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо усули иҷораи молиявии навкунии техникаҳои кишоварзӣ ва маҳсулнокии истифодаи замин умуман барои рушди соҳаи кишоварзӣ тадбири муҳиму дастгирии давлатист. ҳамчунин бо кӯмаку мусоидати ҳукумати ҷумҳурӣ дар пардохти маблағҳои иҷораи молиявӣ муҳлати 3, 5 ва 6 сол муқаррар гардидааст. ин имкон медиҳад ки хоҷагиҳо ва шахсони алоҳида аз техника истифода бурда бо беҳтар шудани вазъи молиявиашон маблағҳои лизингиро пардохт намоянд. барои хариди техникаҳои кишоварзӣ маблағҳои буҷети давлатӣ равона гардидаанд ва корхонаи воҳиди давлатии Тоҷик Агролизинг ӯҳдадор аст ки маблағҳои буҷетиро дар муҳлати муайяншуда баргардонад. бо ин мақсад истоди иҷрои шартномаҳои лизингӣ ва пардохти маблағҳо дар минтақаҳои ҷумҳурӣ кор карда усули пардохти мавсимӣ ҷорӣ гардидааст ки ин самара медиҳад, яъне пардохти маблағи нави техника давра ба давра ва дар мавсими иҷрои корҳои кишоварзӣ муайян шудааст. бо дастури пешвои миллат Тоҷик Агролизинг тавонист ки пардохти мавсимиро ба роҳ монад, то ин ки хоҷагиҳо шаҳрвандон пардохти маблағҳои лизингиро ба иҷро биёранд. зеро дар ҳар як мавсим вазъи хоҷагиҳо беҳтар шудан мегирад. марҳила ба марҳила аллакай таҷриба нишон дода истодааст ки хоҷагидорон тайёр ҳастанд боз аз комбайнҳои ғалладарави нива эффект харидорӣ намоянд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дархостҳо ба харидории техникаю таҷҳизоти кишоварзӣ зиёд ва фоизи пардохти маблағҳои иҷории молиявӣ низ баланд мешавад, зеро истифодаи техника, мошину механизмҳои наву замонавӣ аз омилу имкониятҳои баландбардоштани самаранокии замину даромаднокӣ аст. дар хоҷагиҳои кишоварзии ноҳияи Спитамен кишти такрории зироату сабзавот дар даҳаи 3 моҳи июн оғоз ёфта қисми пешбинии кишт гузаронда шудааст. дар ноҳия дурнамои кишти такрорӣ дар 1700 гектар муайян гардидааст. ин асосан заминҳои аз ғалла холӣ шуда, заминҳои баъди ҷамъоварии пиёзу картошкаи барвақтӣ ва дигар зироату сабзавот мебошад. дар 1634 гектар ғалла дар муҳлати пешбинишуда дарав ва коҳи он ҷамъоварӣ карда шуд. ҷамъоварии ҳосили сабзавоту картошка низ анҷом меёбад. дар заминҳои холишуда дар муҳлати тез бо таъмини нами хоҷагиҳо кишти такрорӣ мекунанд. яке аз омилҳои сари вақт гузарондани кишти такрорӣ дар баробари таъмини тухмӣ, техника ва захираҳои модди техникӣ таъмини оби полизӣ аст. дар баробари фаъолияти пойгоҳҳои барқии обкашӣ бино ба гармии ҳаво, яке аз манбаъҳои оби табиӣ дар дарёи Оқсу меъёри лозимии оби полизӣ ба ноҳия ворид мешавад. кишоварзон кӯшиш мекунанд ва ҳавасманданд ки бо истифодаи оқилона аз замину об боздеҳи замин ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти ғизоиро зиёд кунанд, бозорро таъмин ва даромад гиранд.
кишоварзони ноҳия дар кишти такрорӣ дар зиёда аз 100 гектар шолӣ низ кишт кардаанд. این تجربه همه ساله عملی کرده می شود و تجربه هم دارند دهقانان ما با مقصد در مهلت‌های معین گردیده گذران کشتی تکراری و گرفتن دوسه حاصل از یک زمین از طرف کشاورزان ناحیه تدبیرهای سودمند اندیشیده شده ایستاده است و یکی از اینها به جای دروی غله‌دانگی‌های گندم و جو گذران کشتی زراعت‌های سبزیجات‌های بروقتی پولیزیا کشتی شالی و زراعت‌های خوراکی چهارم می باشد که برای فراوانی بازار مساعدت میکند. جاری намудани агротехникаву технологияи пешрафта дар соҳа аз роҳҳои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти ғизоии кишоварзист. Дар ноҳияи Спитамини вилояти Сух шумораи гармхонаҳо зиёд нест. қисми гармхонаҳои типи маҳаллию хориҷӣ аз сабаби маҳсулнокии каму хароҷоти зиёд фаъолият намекунанд. Аммо дар ҷорӣ намудани технологияҳои пешрафта дар самти истифодаи гармхона дар ноҳия дастовардҳои тоза низ мавҷуд аст. Ташкили гармхонаҳои мавсимӣ ва кишту парвариши қулфинай дар давраи тирамоҳ, зимистон ва аввали баҳор дар ҷамъияти Нексигол таҷрибаи шоиста бошад. кишоварзону соҳибкорони ноҳияи Спитамин дар ин ҷода боз як иқдоми навро амалӣ менамоянд. Нахустин дар вилояти Сух гармхонаи типи бо усули Кореяи Ҷанубӣ, гармхонаи инноватсионӣ гидропоникӣ сохта мешавад. мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Сух ба соҳибкорон кӯмаку мусоидат менамояд ки гармхонаҳои инноватсионӣ бунёд намоянд. соҳибкор Замира Авезова ва аҳли хоҷагии деҳқонии Дӯстобод 2 дар ноҳияи Спитамин аз 12 гектар замини мавҷуда дар якчанд марҳила дар 4 гектар гармхонаи инноватсионӣ бунёд менамояд. гармхонаи якум дар масоҳати 1 гектар сохта мешавад. این گرمخانه در اساس لایحه کره جنوبی ساخته می شود که مساحتش 1 گکتار را در بر می گیرد. تجهیزات مخصوصی ساختمان گرمخانه از کره ترکیه آورده می شود که همه مصالح مخصوص می باشد. با مساحت 1 گکتار گرمخانه از 2 دکخانه 21,000 متر قبورهای سیستم گرمیدهی گرم کرده می شود. در این گرمخانه زمانوی از مساحت 1 گکتار 250 تن سبزیجات‌ها، پمیدار، بادرین گرفته می شود. ҳосили помидор дар ин гармхона дар марҳилаи якум моҳи декабр тайёр мешавад ва 100-120 тоннаро ташкил хоҳад дод. помидор дар гармхона моҳи август кӯчат карда мешавад ва 25-30 ҳазор бехро дар бар мегирад. این اقدام صاحبکاران خواجگی‌های دهقانی اجرای دستور سپارش‌های به‌واسطه پیشوای ملت می باشد که برای وارد نمودن تکنولوژی نو زمانوی در ساحه کشاورزی یک دستاوردی تازه و قدمی جدی می باشد. дар марҳилаҳои минбаъда соҳибкор ва аҳли хоҷагии Дӯстобод 2 боз дар 3 гектар бо ин усул гармхона бунёд менамоянд. дар гармхонаҳо бодирин, қаламфури ширин ва банан кишту кӯчат ва парвариш карда мешавад. дар шаҳри ваҳдат ҷамъоварии ғала тавассути техникаҳои кишоварзӣ бо вусъат идома дорад. аз рӯи гуфтаи намояндаи раёсати кишоварзии шаҳри ваҳдат, аҳли заҳмат дар баробари меҳнати пурсамар бо истифода аз тухмии хушсифат ва самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корами обӣ ҳосили хуби ғалла аз ҷумла гандум ба даст оварданд. дар маҷмӯъ дар шаҳри ваҳдат 13751 гектар заминҳои корами кишованда аст ки имрӯз бо пуррагӣ дар майдони 13751 гектар кишти тирмоҳӣ, кишти боҳорӣ гузаронида шудааст. то имрӯз майдони 2800 гектар заминҳои ғалладонагӣ бо воситаи комбайнҳо, бо воситаи дигар техникаҳо дарав карда шудааст. ҳастанд хоҷагиҳое ки аз ҳосилнокии заминҳояшон аз 51 то 53 сентинерро ташкил мекунад. иттилоъ дода шуд ки айни ҳол дар шаҳри ваҳдат зиёда аз 7650 хоҷагиҳои деҳқонӣ ва наздик ба 10 хоҷагии дастаҷамъӣ фаъолият доранд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва раёсати кишоварзии шаҳри ваҳдат бо мақсади таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза пайваста тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. ҷиҳати сари вақт ҷамъоварӣ кардани майдони ғаллазор ҳам айни ҳол 80 адад техника имрӯз дар хизмати кишоварзон аст. дар 20 гектар замин кишти ғалла гузарондем. барои ин сол барои ғалладона соли хуб омад, ҳосили хубам пухта расид. мо ба пуррагӣ имрӯз заминҳои ғалларо ҷамъоварӣ кардем. дар ҷои заминҳои холишуда
заминҳоро барои кишти такрорӣ тайёр намудем. Нақшагирӣ кардем бо худмон ки дар 12 гектар замин мош киш мекунем, 6 гектар ҷувори макка, 2 гектар сабзавотҳои дерӣ. дар баробари ҷамъоварӣ намудани майдони ғалазор ҳамчунин кишоварзон хӯроки чорворо ҳам захира менамоянд. дар хоҷагӣ мо зиёда аз 1300 чорвои майда дорем. захираҳо то ба ин дан 45 тонна ташкил таъмин кардем. ҳозир давом дорад. умуман ягон камбудӣ дар соҳаи хошок нест. заминагузорӣ барои фардо дар заминҳои корами обӣ аз ғала холӣ гардида саҳмдорон маъракаи кишти такрориро ривоҷ мебахшанд. таҷрибаи чандинсолаи деҳқонон собит намуд ки онҳо аз кишти такрорӣ даромади бештар ба даст меоранд. тибқи нақшаи пешбинишудаи раёсатии кишоварзии шаҳри ваҳдат кишти такрори мо 3950 гектар ба нақша гирифта шудааст ки аллакай мо дар 2100 гектар кишти такрорӣ гузаронида шудааст. аз он ҷумла ҷугорӣ, мош, сабзавот, помидор, бодиринг, сабзӣ ва дигар сабзавотҳо гузаронида шудааст. хулоса корҳое ки дар вобастагӣ ба раёсати кишоварзӣ ба кишоварзони шаҳри ваҳдат мебошад, имрӯз бо пуррагӣ бо сифати хуб рафта истодааст. ҳаракат мекунад деҳқонони мо ки ҳар як ваҷаб заминро самаранок истифода барад. мо ба ғайр аз киштиҳои тирамоҳӣ боз 7 гектар кишти баҳорӣ доштем, сабзавотҳои асосӣ коридем. имрӯз сабзавотҳо нашунамош ниёло бисёр хуб аст, ҳосилбандӣ бисёр хуб аст, пухта расида истодааст. мо ҳаракат мекунем ки барои фаровон гардондани бозори истеъмолии шаҳри душанбе, шаҳри худамон ваҳдат камам бошад саҳми худмонро гузорем. мақсади асосии кишоварзони шаҳри ваҳдат самараноку оқилона истифода бурдани ҳар қитъа замини корами обӣ, ба даст овардани ҳарчи бештари маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тару тоза ва бо ин васила саҳм гузоштан дар рушди соҳаи кишоварзӣ мебошад.